کسی که مثلا رعایت میکنه کم خرج میکنن، لیکن ممکن بعضی‌ها هستن که ما همسایه‌مون خودمون گپ میزنم که بسیار خرج زیاد نمیکنن. برای من نمیدونم، برای که از وقتی که برآمدم این قانون کم خرج هستن دیگران رو، لیکن من نمیدونم. ما پرسو دخترمون شوهر داده بودیم، نقص کم خرج نقص گذاشت. رسخادوش بسیار خب همه چیز میخرن، دسترخوانو بسیار کداگی همه چیزا келим ба бисёр чиз метиҳан. Это уже как бы расходи вай одамо доходаш нест. چیزی خراجات زیادی چی در کاره نقص کردن. حالا تا مردم آموخته شدن یک خیلش کار خودش میکنه، یک خیلش رعایت میکنه. анча нақс пештарва нигаҳ карда сабук кам шудагид расходу исрофгарӣ не ҳамаш нақс. баръакс ба фикри ма ки ба халқ ягон майда таъсир расондагӣ нест. намедонам, баъзе дар маъракҳо иштирок мекунам, бисёр ба мардум раҳмам меояд ки мисол баъзеҳо шароиташон мерасад, баъзе шароиташ намерасад, бо бисёр озир ба якдигар конкуренсия бисёр шудагӣ. фикр мекунам ки ҳамин бояд ки ҳамин аз байн бурда шавад, лекин ҳамин қадар ҷаноби олӣ кӯшиш кард, ин ҳеҷ не ки ҳамин амалӣ гардад, наоборот баръакс шуда истодааст. Я 2-3 моҳ пеш занг гирифтем. беҳтарин занг гирифтем бо соз шудам ва чи зиндагиам ҷош дом. Камтар шудаги ба фикрам осонтара кайт мекунӣ озӣ назар ба пештаргина. Пештаргино ба фикр ман бисёртар мерафт. ҳозӣ осонтара. нарх наво қиматай, ойлико паста. ҳамин давлати мо ҳамин тоҷикистонда вообще ойлик намерасад, шароити халқда намерасад ҳамин ойлик. ойлик паста, нарх наво қиматай, барои ҳамин хароҷот кам ҳам кунем ки сера оно намерасонад. خیلی پشینانی با دبدبانی фаҳмидагим ҳамиқа ки лекин тӯи маъракаҳо шудосу аку худоба 100 бор шукр хеле авваланги бори шикарне нест ва хеле гӯм ки хеле стол накриват карда хеле багати не проходит. Потом медонам ки ҳозир ҳама чиз қимат, мардум ҳама хеле кори вай надорад, муҳтоҷи бисёр. пишти ҳамин бошад. Ман фикри ман қатъи